Ассалому алайкум дӯстони азиз, ассалому алайкум ба кулли тамошобинони шабакаи мо Насим ТЖ. Дӯстони азиз, Насим ТЖ-ра ана хонаҳои фурӯширо сар кард. Иншоаллоҳ ки хонаҳои беҳтари, хонаҳои арзонро аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон барашон пешкаш мекунад. Хулоса дӯстони азиз, ютуби тоҷик метарка вақте ки Насим ТЖ хонаҳои фурӯширо барашон пешкаш мекунад. Аз ҳаматон хоҳиш лайкҳоро бизанед, подписия кунед. Иншоаллоҳ ки навораҳои беҳтари, хонаҳои арзонро барашон пешкаш мекунем. касоне ки дӯстони хонаи фурӯшӣ дошта бошед, замин ёки мошин дошта бошед, номерҳои мо дар экран марҳамат равон кунед. Иншоаллоҳ ки мо ҳам хеле навор карда барашон пешкаш мекунем. дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиши бардана лайкҳоро бизанед, подписия кунед. Иншоаллоҳ ки мо бовардорам аз ҳамин канали мо рӯза не рӯза ё ин ки мошини арзон ё ин ки хонаи арзон соҳиб мешавад худат. Лайкҳоро бизанед, подписия кунед. Тамошои бофароғат ба ҳаматона. ва кадоме ки маъқул шид хонаҳои фурӯшӣ ё ин ки наворҳои мо, аз ҳаматон хоҳиш моро баҳогузорӣ кунед. 4 та 5 қатор кунед. Ба ҳаматон тамошои бофароғат. Уважаемые пассажиры, в терминале номер 1 продолжается регистрация на рейс 201, вылетающий по маршруту Душанбе-Москва. ассалому алайкум дӯстон, авиакассияи Али Қории боваринок ва арзон акнун ба мо имкон медиҳад ки бо осонӣ соҳиби чиптаи самолёт шавем ва ба тамоми кунҷу канори олам сайр намоем. Бетанаффус 24 соат дар хизмати мо ва шумост. Чиптаҳо ба тамоми аэропортҳои гуногуни рӯи олам ҳаст. дар ҳолати хатогӣ ё нуқсоне дар ҳуҷҷатнигории чипта, авиакасса зарари шуморо ба зиммаи худ мегирад. дӯстони азиз, якумин хонаи фурӯши мо дар навори имрӯза дар Федератсияи Россия ҳаст ки Тверская област, райони Кесагора 70 сотик заминаи дар хона ба ҳамаи шароитош ҳаст. Бароро об, свет ва оғил дорад. Бароро мақсад ки дар Тверская област, райони Кесагора наша 350,000 рубл мега бо савдо мешавад. касоне ки мақсад харидори аниқ бошад, занг бизанед. иншоаллоҳ ки муомилаи хуб дорад. марҳамат дӯстон, номерҳои ватсапаш монага. хона мақсад ки ҳолаташ беҳтарин аст. дар хона ҳамаш қоидави об, свет, оғил дорад. бародаро 70 сотик заминаи дӯстон бо нархи 350,000 рубл, бо нархи дастрас, бо нархи арзон. марҳамат дӯстон, метавонед занг биден, маълумоти пурраваниқтарашонро аз худашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, дуюмин хонаи фурӯши мо дар навори имрӯза. хонаи фурӯши ҳастаи воқеан дар ноҳияи Кушониён, совхози Ф Саидов, шоъбаи 1, назди мактаби рақами 8. манзили истиқоматаш хулоса аз 3 ҳуҷра иборат ай, 5 сотиқай ва пешайвон иборат буда. дар наздаш мактаб, боғчаи кӯдакона, спортзал, мағозаҳо, дар истгоҳи таксиҳо, маркази совхоз қарор дорад. бародаро рақамҳо барои тамос метавонед муроҷиат кунед. нархша 340,000 сомон мега дар шаҳри Бохта, ноҳияи Кушониён. марҳамат дӯстон, занг бизанед, маълумоти аниқтарашонро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, сеюмин хонаи фурӯши мо боз як хона ки арзонак аст. дар ноҳияи Файзобод 20 сотиқ замин, 6 дар хона. дар ноҳияи Файзобод ҳастай, деҳаи дашти Мирзо. боғ дорад, хулоса об, свет проблема нестай, оғил ва ошхона дорад. дар наздаш духторхона, аптек, магазин, мактаб ҳамаш ҳастай дӯстон. як 200-300 метр мақсад дурай. нарша 285,000 сомони мега, боз муомилаи хуб дорад. номерҳо барои тамос дӯстони азиз, мақсад ки ба ҳамаи шароитош ҳастай, дар пешаш ҳамаи чиз ҳастай, дар ҷои беҳтарин, ҳолаташ хубе. мақсад дар қишлоқи ҷое ки ҳастай, дар қишлоқ ҳастай, ана оғилам дора, свет, ҳамаш қоидавия дӯстон. метавонед нархша боз муомилат кунед. нархи 285,000 сомони, 20 сотиқ замин, 6 дар хона. марҳамат дӯстон, занг бизанед, маълумоти аниқтарашонро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиши бардана лайкҳоро бизанед ва подписия кунед. иншоаллоҳ ки навори беҳтарин, навори хуб
ва дӯстони азиз, чорумин хонаи фурӯшӣ мо иборат бас дар хона ҳаста 3 сотиқ. айни ҳол хона қарор дорад дар шаҳри Бохтар, райони Кируфи 1 мегӯянд. хулоса дар пешаш мактаб, балниса дорад бародаро. ана об свет проблема нестай, постоянно миёяд. мақсад обш аз качай ҳастай, светчам ҳастай. нархи хонара дӯстони азиз 170 000 сомон мега. боз муомилаи хуб дорад. телефоно барои тамос 918 91 90 84. ба ҳамин рақамон дӯстон занг бизанед, маълумоти айнитари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстон азиз, ин якумин навори насинтиҷа ҳастае ки дар ютуб ҳастае. мақсад хонаи фурӯшӣ. аз ҳаматон хоҳиш фикротона бинависед, мо далши идома битем ҳамин кори хонаҳои фурӯша ё ин ки не, ё ин ки фақат мехоҳед аз нархи навои мошинҳо ва тракторҳо бохабар бошед. аз ҳаматон хоҳиш лайкҳоро бизанед, подписатсия кунед. хонаи навбатӣ мо хонаи фурӯшӣ дар 4 этаж 35 квадрат меган. айни ҳол хона қарор дар шаҳри Турсунзода 1 микрорайон. як комнатага ҳастаи без ремонт, нарша 153 000 сомон мега. хулоса дар 4 этаж квартираи беҳтарин, ҷои хуб, ҳамаш мактаб, магазин дар шаҳр ҳастаи бадро. шаҳри Турсунзода 1 микрорайон. як комнатага без ремонт, мақсад нарша 153 000 сомон мега. лифт дора, ана ҳамаш қоидави. и дом худаш 9 этажаи дӯстон. агар мақсад ин хонаро бигиред, дар 4 этаж 35 квадрат як комната дорад. нархаш 153 000 сомон бо савдо мешавад. марҳамат, касоне ки мақсад дар шаҳри Турсунзода харид бошад, занг бизанед. телефоно барои тамос 880 15 35 35. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед, маълумоти айнитари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстон, агар шуморо дошта бошед ягон ҷи барои фурӯш ва реклама, хона, замин ё ки ягон квартира, ягон техника дошта бошед, номерҳои ватсап дар аввали видео мондагӣ метавонед муроҷиат кунед. иншоалло ки мо ҳам хинавор карда барои харидон пешкаш мекунем. дӯстони азиз, касоне ки мехоҳад ки ба сарҳади Қазоқистон гузарад, пас мо ба шумо як ширкати боварноки Ака Меҳробро тавсия медиҳем. иншоалло ки муроҷиат кунед. 7 сол старши корӣ дорад. аз Москва ва Московский област гирифта ба сарҳади Қазоқистон буда соғ солон ҳуҷҷатҳоро тахқиқ карда боз меорад бародаро. марҳамат, муроҷиат кунед. ширкати Ака Меҳроб дар хизмати мо ва шумост. дӯстони азиз, шашумин хонаи фурӯшӣ мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, райони Шарора 3 сотиқ замин, 4 дар хона. хулоса дар наздаш магазини калон аст ва мактаби рақами 41. нарша 330 000 сомон мега. бо савдо мешавад. хона канализатсия дора, ҳолаташ беҳтарин. ба ҳамаи шароитош нархаш 330 000 сомони 3 сотиқ замин. марҳамат, дидесем мақсад дӯстони азиз, 4 дар хона ба ҳамаи шароитош, ҳолаташ беҳтарин. ана дурушам дидесем ки мақсад ки ана ремонтҳои ҳозири аз замона ягон ҷош мақсад кандагӣ ё ки шӯрӣ надорад. аз 330 000 сомони дӯстони азиз бо савдо мешавад. телефоно барои тамос 908 44 55 15. ба ҳамин рақам бародаро занг бизанед. маълумоти айнитари хонаро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, ҳафтумин хонаи фурӯшӣ мо хонаи фурӯшӣ ҳастае дар ноҳияи Вахш, деҳаи Дӯстӣ, 4 хонага ва 4 сотиқ замин ҳастае. дар райони Вахш, кӯчаи Дӯстӣ, наздики интернет ва поликлиника мебошад. 4 дар хона, кухни, ҳаммом, алоқхона дорад. заминаш 4 сотиқ мебошад. нархи хонара дӯстони азиз 350 000 сомон мега. хулоса ба ҳамаи шароитош кади ремонтҳои замонавӣ, мақсад ки люксаи ҳама ҳолаташ беҳтарина. дӯстони азиз, мақсад кадиме ки бигирад, нархшам бо нархаш арзанда 4 сотиқ замин, 4 хонага бо ҳамаи шароитош. марҳамат дӯстон, занг бизанед. маълумоти айнитари хонаро аз худашон метавонед дастрас кунед. дӯстон азиз, ҳаштумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае дар шаҳри Исфара, дуконада квартира ҳастае. мақсад ки нарша 50 000 сомон мега. камтар ремонтталабаи хона, ана боз аз 50 000 сомони муомилаи хуб дорад дар шаҳри Исфара, райони Шуробод. нархаш 50 000 сомони. дӯстони азиз,
квартира ҳастаи декомнатага мақсад ки каме агар бихараш боз камтарак ана ремонт мегӯяд камтарак рубучин дорад бо хулоса хеле дигар муомила дорад дӯстони нархаш 50,000 сомон бо савдо мешавад. телефоном барои тамос дар экрани шумо дӯстон марҳамат занг бизанед маълумоти анитари хонаро аз худи соҳибаш метавонед пурсида шавед. нуҳумин хонаи фурӯши мо дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ иборат аз 15 сотиқ замин 4 та хонага кухнӣ ва оғил дорад. 15 сотиқ замин қарор дорад дар ноҳияи Вахш, нархаш 280,000 сомонӣ. телефоном барои тамос 915 55 0466. хулоса дӯстони азиз 15 сотиқ замина 4 хонага мақсад ки ҳолатиш беҳтарин шароито хуб дорад. ба ҳамин қадар бардор ба мора мақсад эълон додаган, ҳамин қадар маълумот додаган, кадме ки мақсад мехоҳад маълумоти продажа фаҳмидан, ба ҳамин бардора занг бизанед, иншоалло ки маълумоти бештарашро худаш бо мети аз худи соҳибаш пурсида мешавед. марҳамат дӯстон, занг бизанед, маълумоти анитари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. ва дӯстони мақсад ки мо ҳамин хонаро ҳамин қадар маълумоташро ёфтем, барашон пешкаш кунем. лайкҳоро бизанед, моро баргузоред, иншоалло ки наврҳои беҳтар, наврҳои ҷолиб бо аз пеш барашон пешкаш мекунем. хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз дар шаҳри Бухта, ноҳияи Кушониён, 4 сотиқ замин 6 дар хона. хулоса об ва свет доимӣ ҳастай, нархаш 370,000 сомонияй бародро. 4 сотиқ замин 6 дар хона кадаги ба ҳамаи шароитош нархаш 370,000 сомонӣ бо савдо мешавад дӯстон. марҳамат дӯстони азиз, мақсад ки хона лукс кадаги ремонтҳои замонавӣ ҳамаш беҳтаринанд. телефоном барои тамос 008 11 44 01. марҳамат дӯстони азиз, ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти анитари хонаро аз худи соҳибаш метавонед пурсида шавед. ва дӯстони азиз, агар шумо ягон чи барои фурӯш ва икома дошта бошед, хона ёки замин ёки ягон квартира дошта бошед, номерҳои ватсапи мо дар рӯи экран мондага метавонед муроҷиат кунед. мебизанем ба 11-умин эълони мо. хонаи фурӯшӣ ҳастаи дӯстон ана 6 дар хона 5 сотиқ замин қарор дар шаҳри Бухтар, деҳаи Орзу Д. нархаш 500,000 сомонӣ. хулоса ҳоҷатхона, баня, алохона, кухнӣ, оғил ҳамаш қоидавӣ бародора ҳастай 6 дар хона 5 сотиқ қариб 6 мақсад қариб 6 сотиқа дар шаҳри Бухтар, деҳаи Орзу. дар наздаш магазин ҳастай, аптека ҳастай бародора ҳамаш қоидавӣ. марҳамат дӯстони азиз, занг бизанед, мақсад ки маълумоти анитари хонаро аз худи соҳибаш метавонед пурсида шавед. раҳмати калон дӯстон, барои дастгиритон дастгири моро фаромӯш накунед. дастгири шумо пешрамоз. худо нигаҳбон, дар понаи аллоҳ бошед. хайр, то видеои оянда. худо нигаҳбон.